дар қатори дигар сокинони кишвар мардуми ҳунарманду заҳматкаши деҳаҳои дурдасти ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ шаҳри Ҳисор наврӯзи имсоларо бо як шукӯҳ шаомати хоса ҷашн гирифтанд. дар ин рӯз дар тобиати ҷамоат 14 иншоот аз қабили дарвоза, синфхонаҳои иловагӣ, бунгоҳи тиббӣ, мағоза, майдончаҳои варзишӣ ва дуконҳои хизмативу маишӣ мавриди истифода қарор гирифт. зимни боздид намояндагони мақомоти маҳаллӣ қайд намуданд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар якҷоягӣ бо соҳибкорони маҳал мақсад доранд ҷиҳати беҳтар кардани хизматрасонии соҳаи иҷтимоӣ минбаъд низ корҳои созандагиву бунёдкориро идома диҳанд. дар арафаи наврӯзи аҷам дар мактаби муассисаи таҳсилоти ҳамагини рақами 40 деҳаи шоли ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ бо 2 синфхонаи иловагӣ ва 1 дарвоза кушода шуд ки дар он саҳми раиси маҳалла Раҳимов Мирзокарим Мирзораҳимович ва маҳкам Салоҳиддин Ҷалоевич бениҳоят калон аст. наврӯзе ки имсол бо ташаббуси асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки наврӯз ҷаҳонӣ шуд ва имсол мо 11 солагиша ҷашн мегирем ва дар деҳаи шол бо як шукӯҳ шамоти беандоза мардум қайд карда истода. ороиши дастархони идона ки аз хӯрокҳои миллии хоси наврӯзӣ иборат буда ҳамзамон нақшу нигори дастони моҳири сокинони ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ пешниҳоди меҳмонон ва тамошобинони базми наврӯзӣ карда шуд. дар тамоми деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ имрӯзҳо наврӯзи байналмилал бо як шаҳомати бузург бо як тантана қайд карда шуда истодааст. мана ҳозир мо дар деҳаи истонӣ қарор дорем ки яке аз деҳаҳои дурдасттарини шаҳри Ҳисор буда наврӯзи ҷамоатӣ дар ин ҷо баргузор гардида истодааст. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти мо инчунин бахшида ба иди наврӯз 14 иншооти ҷашнӣ ки баҳри сазовор ҷашнии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шуда буд ба истифода дода шуд. комиссияи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Ҳисор барои фаъолият намудан имрӯз ин иншоотҳои ҷашниро кушоданд. барномаи консертӣ ки аз тарафи ҳунармандону мутирибони хушоҳанги ҷамоат омода карда шуда буд пешниҳоди ҳозирин гардид.